кшидак сар аввал шумо хушбахт буден арди канори якдигар боғ сайру гашт ҳаҷо мерафтен тамошо раҳматулло чӣ гуфта буд майи мошиқи шайдо мунаввара боварат кард некен када кори хато мунаввара чӣ мегуфтак то хадал дилтират дорум ты нарасиди ба қадиш рафти ё хитай баро оста оста мера душид гапои дурӯғ маълум шид раҳматулло зарафшони чӣ ба мекарди шайтони дира дӯст намедошти чӣ ба ошиқиш карди ба ҳаёти мунаввара ты ҳаром бозӣ карди находа ёдат набошанам ҷое вохири то мекардем сайру гашт суҳбатҳои ошиқи то ҳичи намуд ошиқияй модари ошиқи шагон ҳичи намуд дарду ғамай то каяда дилаламай чӣ ба дига ошиқо надорам эру вафо ҳамдигара дӯст медорам мегарданай ҳам ҷудо ҳичи намуд ошиқияй модари ошиқи шагон ҳичи намуд дарду ғамай то каяда дилаламай чӣ ба дига ошиқо надорам эру вафо ҳамдигара дӯст медорам мегарданай ҳам ҷудо мунаввара фаромӯш кард намехӯра ғами тира ту охи як беимони дарди ишқа чӣ медонӣ дунё чархи гардонай рӯзе мешай пишаймон мунаввара чӣ мегуфтак дастота да дастамон ишқи ошиқи шумо дига кишидак тамом саргузашти як сола тамом шида як соат намебинен якдигара дига нам